салом алейкум дӯстони азиз, видео нагзаврен маълумоти дар Корея ки аксия барои шумо ай. Хубен иншоалло саломатиро ҳама нагзан. Хуб дӯстони азиз, чӣ десен? Ки бисёритон аксия пурсиден, ин аксия барои шумо ай. Телефони Redmi Note 13 Pro. Телефоне ки айрӯи характеристика, айрӯи комплектация, яъне ҳама чиз дар дохили худаш дорад, ягон камбудӣ надорад. Гуфти гапу фақат як камбудӣ соҳиб надорад ки шумо ин соҳиб бошон ва метавонед ки бемаҳол телефон харидорӣ кунед дар магазини Realphone. Нархи аксияш бошад дар магазини мо дани момент 21490 рубл. И аксия то охири моҳи ноябри соли 2024 давом мекунад. Бемаҳол омада харидорӣ кунед. Количество ҳаста, мисол 100 дона омадагай бемаҳол омада ба нархи ҳамин аксия харидорӣ карданатон мумкин аст. Агар ки ин количество тамом шид, масалан аксия буд шид, баъди вай нархи телефон мешавад 22990 рубл, яъне ки 23000 рубл мешавад. Так что успед кунед то охири ноябра ин телефон харидорӣ кунед. Хуб дӯстони азиз, нигоҳ кунед. Телефонҳо ҳастанд. Redmi Note 13 се расцветка дорад. Note 13 Pro дорад расцветкаи сиёҳ, сабз ва фиолетови. Чиқар ки десен дӯстони азиз, ҳам мисол ина сиёҳ ҳастай, метавонад ки мисол именно сиёҳ бисёртар основное ки мардакҳо истифода мебаранд, ина марамат цвет сиёҳ ва барои хонумо, барои занакҳо, барои апаҳо, хоҳарҳо бошад. Телефони Redmi Note 13 Pro Plus, яъне ки основной ин цвет бигем ки бисёртар занакҳо истифода мебаранд. Но мардҳо ҳам метавонанд ки мисол истифода баранд зиметрия ки ягон свет именно наисонаги нест ки именно барои зан, именно барои мард. Лекин дар ин телефон основной се расцветка дорад. Метавонед ки дилхоҳ расцветка барои худтон вибр карда бигирем. Свети сиёҳ, свети сабзи тёмни ва фиолетови ҳастад дӯстони азиз. Чиқар ки десен, ҳар як тибо дар комплектиш дорад. Мисол дӯстони азиз, чихоли отдельни ихтиҷо дорад телефон. Дар комплектиш бошад кабел дорад, кабел ва блок питания 60 ватта бистра зарядка дорад дӯстон. Ин телефони Redmi Note 13 Pro камераи асосиш бошад 200 мегапиксел ва фронтални камераи телефон бошад 16 мегапиксел ташкил мекунад. Дӯстони азиз, экранаш бошад прямой, яъне ки ростакай, ва экранаш диагоналаш бошад 6.7 ва 120 Гц кор мекунад. Экран бошад AMOLED ва барои чи AMOLED гуфтум ба хотир оред ки вақте ки тоиқа модела мисол Redmi Note 11, Note 12, Note 10 Pro бошад, ҳама экран отпечатки палисашон бошад дар куҷо буд ва телефонҳоро бошад дар анаи кнопкаҳошон буд. Ин телефон бошад отпечатки палисашон дар рӯи экрани телефона. Хуб дӯстони азиз, боз ман шумо нишон метиҳам. Аввал ёчарат камераи телефона пештар биё. Ман ина камераи телефона нишон метиҳам. Дӯстони азиз, шумо як бор бинед ки камераи телефон чӣ кор мекунад. Ина ятиша сурат мегирам, ози ина сурат гирифтам. Шумо просто баҳо битен. Ина бояд тига мисол сурат мегирам, шумо просто баҳо бидем ки камераи телефон чӣ хелай. Ва бошад ин фронтални камераи ин телефон дар ҳолати портрет ва ин бошад дар ҳолати обичный. Хуб, ина дӯстони азиз, сравнивать мекунем. Нигоҳ кунед дӯстони азиз. Фронтални камераи телефон дидан мумкин аст. Ина фронтални камераш. Фронтални камераи ин телефони Redmi Note 13 Pro ва инҷа бо дорем дар инҷа камерае ки ба нав ба чӣ гирифтем, ба камераи ақиби ҳамин телефон гирифтем. Ина дӯстони азиз, бемаҳол дидантон мумкин аст ки чӣ хел качество, чӣ хел сифат қатъӣ ин телефон сурат гирифтагиаст дӯстон. Ва ин бошад ина камераи дигариш. Ина дидантон мумкин фокуса дар қафо зада, фокуса настрока мекунед. Худо хоҳад иншоалло чоткаи бад мешавад. Хуб дӯстони азиз, телефон ина ман ҷои камераша нишонтон метиҳам бор дигар. Хуб нигоҳ кунед, дар ҳолате ки видео медроед шумо 180 то 30 fps 60 fps сиёмка кардан метавонед дӯстони азиз. Ва иҷада албатта бо якчанд функсияҳои дигар дорад. Метавонед бемаҳол настроя карда худтон бигирен ва ин хел сетка дорад. Вақте сетка мебинед барои сиёмка кардан бениҳоят нағзай ва макро камера дорад. Макро камераша нишон метиҳем ки макро камера чи ай. Шумо як бор бинед ва чизи ай ҳама полезни ай. Ина макро камера ма дромадам дар ин настройка макро камераша гирон кардам. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, пештар биё. Нигоҳ кун. Макро камера ди любой чиза нишон метиҳад. Ина мисол макро камера нигоҳ кунед. Ина любой ҷора нишон метиҳад. Гуфти гапо нишон метиҳад ки даст чанда пашми танай, пашми ҳамаша нишон метиҳад. Ҳамаша ин нигоҳ кунед. Ин текста мисол нигоҳ кунед, ба дидан хондан ғайри имкон, лекин нигоҳ кунед ба макро камераи чӣ хонда мешавад. Десе ба макро камераи ана телефони Redmi Note 13 Pro. Ва дӯстони азиз, инҷа бо дорад 200 мегапиксел камера отдельно худаш ки вақте ки ба 200 мегапиксел камераш сурат мегирӣ, ин 200 мегапиксел камера хати отдельно сурат мегирӣ, вообще качество пеш мекунӣ ки качествоаш гум намешавад. Десе на вообще пеш мекунӣ, качествоаш гум намешавад. Ман инҷа мисол 10 карат пеш кардам. Хуб, инҷа бошад дӯстони азиз, бо ин хел вақт барои функсияи документа сурат гирифтан, инҷа документ пункти документ дорад. Инҷа метавонед ки документҳоро масалан нигоҳ карда
документар суратгирӣ. вақти документар метавонед ки баъд айҷа бемалол pdf карда гири барои хта портрет ва ночной функция дорад. вақте дар торикӣ сурат мегирӣ дополнительный свет метиҳад. Иҷа бошад дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ина якчанд функсияҳои расони дига дорад ва ини функсияҳоро вақте шумо истифода мебаред метавонед ки бемалол профессиональный сурат бигиред ба телефон профилро меҷихед, метавонед ки бемалол профессиональный сурат бигиред. ва иҷа дастай тайм и изменение масалан ягон чизоро ҳаминҷоша иваз карданатон мумкин аст. ин буд дар бораи камераи телефон. шумо худтон бо настройка карда барои худтон мегиред чӣ хеле ки маъқултон бошад. ва характеристикаи телефон нишон метиҳем. тон Redmi Note 13 ин дар бораи телефон 256 гигабайт памят дорад. телефон баромадагиай моҳи июни соли 2024 баромадагиай ва характеристикаи телефон оперативкаш 8 плюс бо 4 байт карда метавонед. яъне процессор 2 ГГц ай. ва иҷада бошад дӯстои азиз, памятша гуфтем 2 ГГц ва процессоршам анҷа фаҳмидантон мумкин аст. ина процессорш наисондагиай 8-ядерный ва иҷада бошад бо памяти дигариш мисол 256 биланша анҷам дидантон мумкин аст. боло мебардорем дӯстои азиз, расширение буда, нет, батарейка, пароль безопасности. Так, инҷада ҳозир як дақиқа ман шумо нишон батарейка ки дуромадем. батарейкада шумо метавонед ки бемалол анализи батарейкатона мисол дар куҷо истифода бурдагиа, барои чӣ истифода бурдагиа, ҳамаша дидантон мумкин аст. хоб дӯстони азиз, нигоҳ кунед. телефон поли ҳама функсияҳоро шумо нишон додам. бо якчанд функсияҳои дигааш ҳаст ки шумо агар донистан хоҳед бемалол метавонед ки телефонро харидорӣ кунед ва ҳамин функсияҳоро барои худтон ёд гиред. ва ин телефоне ки ман шумо пешниҳод кардесам, як бор дига мегӯм, аксияда то охири ҳамин моҳа, яъне то ноябра аксия рафтеса. нарх бошад дар магазини мо дани момент 21490 рубл. ин нархи аксия то охири ана ҳамин моҳа, моҳи ноябра. бемалол барвақтара ҳаракат ки успед ки чтоб ки тамом нашавад ва гуфти гапо агар ки аксия буд шавад нархи телефон мешавад 22990 рубли. так шо успед ки телефона харидорӣ кардананда чикор мекунӣ. рақамое ки дар рӯи экран чанд бор барои закази телефон гуфта буромада буд дар ватсапош муроҷиат мекунӣ. албатта чикор мекунам, операторо телефони хита заказро қабул мекунанд ва худо хоҳад равон мекунанд. хоб беғарзи ин вақте ки шумо магазин мебинед ёки авиакасса дар кор бошад, бемалол метавонед ки дар авиакасса Реал Авиа муроҷиат кунед ки авиакасса Реал Авиа дар ҳамин магазини мо фаъолият мекунад ва кор мекунад. билетҳо бошад барои ба ҳама самт ҳаст. бемалол метавонед ки дар рақамҳои экрамдагӣ, рақамҳои номерои авиакасса гуфта нависондагида муроҷиат кунед ва авиакассир бошад шумо чикор мекунад, ҷавоб метиҳад ва нархҳои билетҳоро худо хоҳад ба нархи даста шумода ёфта метиҳад. новобаста аз он ки мисол дар Тоҷикистон агар билетиш қимат бошад шуморо через Узбекистон мегузаронад, билет ёфта метиҳад ба нархи арзон. худо хоҳад через Узбекистон мегузаред, зато 2 соат раҳ буред ёки 3 соат раҳ буред, зато 10,000 рубл ёки 20,000 рубл арзонтар харидорӣ мекунед билеттона. ба ин хотир рақамҳои авиакассирро муроҷиат мекунед ва чикор мекунед, билетҳоро харидорӣ мекунед. дӯстони азиз, саломат бошед. хати шумо буд Умедҷон ва командаи Реалфон.